Истаравшан шаҳрест қадими қадими қаламрави тоҷикнишин. Дар ин гӯшаи зебои диёр аз солҳои пешин растаҳои ҳунармандӣ ба авҷи аълои фаъолият то дараҷае расида буд, ки дар гетӣ ном ба ном пешаваронашро мешинохтанду арҷ мегузоштанд. Сафари гурӯҳи эҷодии моро мақсаду маром дигар аст ин дам. Агар ҳамнафасе моед, пас нафасе пас хоҳед фаҳмид. Ман аз падару модар барвақт ятим мондагӣ ҳастам. Хай, то ади кон некӣ корҳои хуб кардан, ба пиросоло ёрдам додан, ба ҳаққу ҳамсояго муомилаи хуб доштан, рафтори хуб кардан, мисол, тарбияи оиладорӣ, тарбияи калон кардани фарзанд, масалан, ин васиятҳо, чӣ хеле одам бояд бо ҳамсоя муомилаи хуб кунад, рафтори чӣ хеле рафторҳои хуб бояд кардан дар кор. Ҳам чизҳои нозикҳои ҳаёти ҳаётро ба ман падару модарам камтар бошадам дар тӯли ҳаёти фаъолияти зиндагиам омӯхтагӣ ҳастам. Шаҳрашо дӯст медорад, республикашо дӯст медорад ва нами роҳбарои шаҳру вилоятро ҳурмат мекунад. Президента дар бораш ин ҳамин як чӣ мегӯед, ҳамин соҳаи варзиш ва мухлис гӯед, агар ин одам яке аз мухлиси ҳамон одам. Вақте ки ман қатъи вай ҳарифам муҳориба мекунам, пои ман дард мекунад баъзе вақт. Ҳамин чизҳоро барои моҳом нақл мекунад, ки ҳамин зиён мерасонад барои ман, ҳамин чиҳош гуфта барои мо мегӯяд устоди мо. Ифтихори мо, ифтихори истаравшаниҳои Тоҷикистон, ки ҳамин хел фарзанд буромда парчами Тоҷикистон ҳамин хел қуллаҳои баландро нурафшон мекунад. Ман фахр мекунам, то умрам ман фахра дуо мекунам, ки то аз ин ҳам баландтар шавад. Якумаш ки дили васеъ дорад, дили кушод дорад. Дуюмаш ин ки ҳамеша умед аз зиндагӣ дорад, новобаста аз оне ки ӯ маъюб аст, ӯ ҳамеша умедҳои ӯ калон аст ва нақшаҳои зиндагии худро дорад. Бояд варзишгарони ҷавон аз баромадҳои Акмалҷон Қодиров бояд фахр кунаду ибрат гирад. Барои маъюбо намудҳои варзиш бисёр дорем. Шиноварӣ ҳаст, тенниси рӯи миз аст, бадминтон ҳаст, шахмот аст, вазнбардорӣ ҳаст, дзюдои партерӣ ҳаст, армреслинг ҳаст, масалан гирем, чанд навъи лёгкая атлетика ҳаст, мусобиқа бо коляска, баскетбол доранд, волейбол доранд. Як чанд намуд варзише ки барои махсус барои маъюбо чикор ки дар хона шиниген ки ман маъюбам, аз дасти ман ҳечи намеояд. Дар ҳақиқат ҳеч аз даст намеояд, мешинӣ дар хона. Хай, вақте ки манам маъюб гурӯҳи дуюм шудам, нигоҳ кардам, ки дар хона шиштан ягон маъно надорад. 7 моҳ, 8 моҳ дар хона шиштем, ягон маъно надорад. Хай, оста оста рафтем толораи варзишӣ. Мана, хай, устодо сабаб шуданд, ки мо ҳамин варзишта мисол шомил шавем дастаи мунтахаба. Ба оста оста, оста оста ҳамин ҳолатҳое буданд, ки мисол азобам кашидем, роҳатшам дидем. Акмал Қодиров 18 май соли 1982 дар шаҳри бостонии Истаравшани вилояти Суғд ба дунё омадааст. Қаҳрамони бисёркаратаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, 9 маротиба қаҳрамони Осиё, солҳои 2005 дар Тошканди Ӯзбекистон, 2007 Дар Исикули Қирғизистон, 2008 Алматои Қазоқистон, 2009 боз ҳам дар Тошканди Ӯзбекистон, 2012 дар Гургори Эрон, 2015 Анталияи Туркия, 2013 ва 2016 дар Тошканди Ӯзбекистон, 2018 дар Остонаи Қазоқистон. Чанд раҳи дигар ҷоизадори чемпионати ҷаҳон, аз ҷумла сар аз соли 2005 то соли 2013 дар Велика Тирнови Булғористон, соли 2009 дар Венесияи Италия, соли 2011 дар Алматои Қазоқистон, соли 2012 ширкатдори чемпионати ҷаҳон дар Рио-де-Жанейрои Бразилия ва қаҳрамони ҷаҳон соли 2014 дар шаҳри Гдинияи Полша ва ҳам барандаи 5 нишони нуқраву биринҷӣ ва тиллои мусобиқоти байналмилалӣ таҳти унвони заргӯши тиллоӣ дар шаҳри Москави Федератсияи Россия, узви Федератсияи Паралимпии Тоҷикистон, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба дастбозӣ, оиладор, соҳиби 3 фарзанд. Соли 2000 шаҳри Хуҷанд макони иттифоқи нотифоқӣ дар ҳуҷрае буд, ки баҳсу моҷарову ҷангу ҷидоли шадиде миёни ду рафиқ ҷӯш хест, ки дигар на ақлу на сабру на тадбири дигар сари мӯ мадад намекард. Баҳсу моҷарои лафзӣ ба ғазаби берун аз ҳисси тамкину ақл печид. Яке аз ҷонибҳои даргир дар ғояти ғазабу ошуфтаҳолӣ бо корд пои чапи дӯсташро захмию хуншор сохта, ҷонсарак рӯ ба гурез меорад. Ба масал, корд ба устухон расида буду пулҳои сулҳу салоҳ бишкаста. Ба тарафи ошхона равон шуд. Ман паҳлӯ гаштам, хоб кардам ва баъз омад аз қафои ман бо корд ба поям зад. Вай теғ заҳрнок будааст ё вай будааст, ки ба духтур рафтем, вай кардем, амихею заҳрнок будааст. Аз сабаби заҳрлолуд шудани пои ман маро поро буриданд. Ҳамин чизро барои мо нақл мекунад, ки ҳамин як сабаби нохушӣ шуд, як пои ман ба теғ расид. Баъд аз ба пой задан аз почи хун баромад, ҷарроҳии сахт вай шуд. Баъд бо кӯмаки дӯстонам, бо кӯмаки ҳам дӯстонам ва ҷӯраҳом, мисол, ба ёрии таъҷилӣ занг задан, ёрии таъҷилӣ омад, бурдан меҳморхона. Баъд аз ӯ тан ба тақдир таслим кард, то дар ангезаи дурнигарӣ, фаромӯши носозгорию нобасомонии рӯзгор гом ба пеш ниҳад мӯътамаду устувор ва пайи ҷустуҷӯи касбу кори дилхоста ё ба масал шуғли пайи таъмини рӯзгору фурӯнишондани ранҷу ғами бисёру бешумор ва пайваста пайраҳаи хоставу дарёфти машғулияти писандидаашро ҷӯё буду бас. Баъди ҷарроҳиву пайванди ҳамешагӣ бо асобағал бастан, Акмали комилан бо нигоҳу назари дигар, ки мухлису сарсупурдаи ашаддии футбол буд аз азал, боз ҳам баҳри тамошои ин бозии дӯстдоштааш вориди варзишгоҳи марказии зодбумаш шаҳри Истаравшан шуду бо ҳавасу ҳавсалаи дигарбораву гирову дуболо ва тасаллову тасаллияти қалбаш бо орзуҳои аҳандсола завқманд ба қасди шикастани армону ҳавасҳояш ба тамошои футбол тамоюл баст, ки ту гуфтӣ ба ҷуз ҳамин машғулият дардашро давои дигаре кай бувад. Баъд аз 11 марти соли 2000 сол то 21 марти иди Наврӯза 5 маротиба ҷарроҳӣ карданд аз сабаби корд ба устухон расиданаш. Аз дасти духтуро ҳеҷ чи вай нашуд. Почик бар ҳолати, гӯем ки бо забони русӣ, гангрена. Аз ин сабаб баъд духтуро бо падару модарам маслиҳат карданд, гуфтанд, ки агар ҳозир пои инро агар ҷарроҳӣ пурра накунем, шояд ки аз пой то бадан заҳролуд равад, заҳри ҳамин корд равад. Ҳозир дар ин ҳолат метавонем мо пурра Акмалро аз даст диҳем. Агар пояшро бурем, метавонад бо ҳамин ҳолати маъюбиаш давом диҳад ҳаёти фаъолияти зиндагиаш. Ҷарроҳиҳои пайдарпаю ҳамвора, талошу табобату даводави шабонарӯзӣ ҳам кора накарданду ба дарди ӯ даво нашуданд, ки нашуданд ва нашуд, ки пояшро неши теғи табибон аз танаш ҷудо насозад, ё шояд мешуд. Хай, ба хулосае бо падару модарам дар ҳамон лот маслиҳат кардем, як хулосада омадем. Баъд духтуро ҷарроҳӣ кардам. Баъд ҳамин 21 марти соли 2000 сол, рӯзе ки ҳама аз лаби дайрои шаҳри Хуҷанд бо паради иди Наврӯз бо мегузаштам, ман ҳамон рӯз бепо мондам. То он даму фурсат, ки Акмал бо як по мегашту тамғаи нангбори маъюбӣ ба худ ихтисос дода буду бар он одат карданро мекӯшид, дарду ҳасрату ғаму аламе, ки қалби ӯро захминтар месохт, худаш огаҳ буду Худои торисар. Баъд аз ки маъюби гӯёи дуюм шудам, фарқияти ҳамин ҳаёти фаъолияти зиндагонӣ ҳис кардам, ки одами солим ҳаёти зиндагониш дигар хеле, одами маъюб дигар хел аст. Вақте ки одами солим будам, бисёр маъюбҳое дар кӯчаҳо нигоҳ мекардам, медидам, хиёл мекардам, ки шояд ҳамино дар мушкиле эҷод шавад, ки бо чигасҳо мегардану бо аробачаҳои маъюбӣ мегарданд, шояд ягон мушкилиҳо дошта бошанд, чӣ азобҳо доранд дар сарашон, чӣ азобҳоро ҳис мекунанд, аз сари ино чиҳо мегзарад. Вақте ки худам маъюби гурӯҳи дуюм шудам ва ду чигас ба даст гирифтам, баъд ба аъсоб ба даст гирифтам, баъд ба қадри ин шахсиятҳо расидам, ки чӣ мушкилиҳо дар пеш доранд. Фақат ҳар дома суҳбат карда мешитем, ҳамун давраи азоби кишидагиша ҳамроҳ гуфта бо ман тасалло медонам, ки диққат наша, бо як рӯз мешавад, ки бо ту ҳамин ваёт фаромӯш мешавад. Мана ҳамон ману рӯзҳо омад, мана фаромӯш карда кун рӯзҳо, якун бо намедонам дар ягон кунҷи дилаш мумкин монда бошаду, нека акун ҳамтуш ба ҳаёташ хурсанд. Роҳ гаштанат қин мешавад, як чиз бардоштанат қин мешавад, ба як роҳҳое меравӣ, ки мушкилиҳо дорад, роҳгузарои хуб нест, масалан роҳи аробача рафтан надорад, як ҳамроҳат, як гӯем, як дастиёрӣ, як каса, ба як инсон, ба як шахсе муҳтоҷ мешавӣ, ки туя кӯмак кунад, ёрдам кунад. Қурбон Тураев, вазири вақти кишоварзии ҷумҳурӣ ва раиси вақти шаҳри Истаравшан, ҳамсояи дар ба девори Акмал будааст ва ӯро аз замони бачагиҳояш ба хубӣ мешиносад. Ба гӯҳи мусоҳиба мавсуф иброз дошт, ки ба сифати як ҳамсояи қарин ва ба ҷиҳати хулқу хӯи зебояш Акмалро чун фарзанди худаш дӯст медорад. Акмал яке аз ҳамин фидоиҳо, ин ҳамин фидоӣ гӯед агар хато намекунед, барои он ки ҳамин қадр шароит ба нигоҳ накарда ин одам ҳамин тамоми фикру зикру ҳаёташа ҳамин соҳаба бахшидагӣ. Рано Қодирова хоҳарбузурги Акмал аст. Ба гоҳи сабти намоиши мо бистарии бемористон буд. Баъди вафоти волидонаш ӯ барои додараш нақши модарро дорад. Акмал ҳеҷ гаҳу ҳаргиз маро аз назари ғамхориву нигаҳбониву меҳрабонияш дар канор намондааст, гуфту фарзанди падарашро ситоиш кард. Баъди марги падару модарам парастории Акмалҷон ман ба монд. Ман кӯшиш кардам, ки ҳамин машқҳо заниматься кунад, спортсмен шуда парчами Тоҷикистонро то қуллаҳои баланд бардорад. Аз телевизор дида фахр мекунам, ки ман чунин додари спортсмен дорам, ки ман шаҳри Истаравшана, Тоҷикистони азизамонро парчамаша бо болотар бардошта истодааст. Искандар Тураев замоне ба дуди ӯ расиду аз дасти фитодааш гирифт, ки дар ҳоли зори имдодталабӣ буд. Тураев аз асли воқеии воқеа воқиф шуд аз ҳикоёти Акмал ва ӯро баҳри тамрин дар риштаи дастбозӣ ё ба истилоҳи маъмулаш армреслинг даъват сохт. Баъди ин ҳаёти қаҳрамони қиссаи мо ребу рангу бӯи дигаре касб кард. Дар бораи гирим ҳозира дар забони ҳозира мегӯям армреслинг, дар муди дастхобонӣ камтар як 20-30 дақиқа маълумот дар бораи ҳамин армреслинг ба ман муаррифӣ карданд. Гуфтанд, ки ҳозир бо ҳамин чигасот мегардӣ, дастот хеле аҷимҷусса шудааст, пурқувват шудааст, ту метавонӣ бо ҳамин варзиш машғул шавӣ. Ва ҳамон нозикиҳои ҳамин намуда ба ман ёд доданд. Гуфтанд, ки ин армреслинг дастхобонӣ аст. Бо ҳам маслиҳати ҳамун одам, ки ба ҳисоб гирем аввалин устоде, ки ҳамин намуда ба ман равшанӣ андохт. Аснои як сафари Акмал ба шаҳри Душанбе саҳеҳтараш ба гоҳи ба пояш нишондани пои сунъӣ ё протез дар бемористон ӯро бо равоншод Саидмурод Низомов, раиси Ассотсиатсияи маъюбони вақти шаҳри Душанбе, насибаи дидору вохӯрию суҳбати самимӣ будааст, ки баъди тавсияву роҳнамоиву дастгирии ҳамон фарди хайрхоҳу худогоҳ Акмал нахустин бор дар чемпионати кишвар, ки маконаш шаҳри Ваҳдат буд, нерӯсанҷӣ намуда, ҳамаро мафтуни ҳунараш сохта, нишони тиллоиро занҷираи зебандаи гарданаш бинмудан ёрист. Пешниҳод карданд, мактуб доданд, ки ҳамин патсиенти моро қабул намоед. Ва соли 2000 сол, ки ман ба протезни заводи шаҳри Душанбе рафтам, дар он ҷо хобгоҳ доштанд, дар хобгоҳ ҷой шудем. Моро қабул карданд, бисёр нағз қабул карданд, қолиби пои моро гирифтанд, муҳлат доданд, ки баъд аз муҳлати 7 рӯз пои сунъии шумо тайёр мешавад. Баъд як саҳаре, баъд аз хӯрдани хӯроки саҳарӣ, бо тамошоии телевизион Нилгун машғул будем бо ҳамроҳи маъюбоне, ки дар ҳамонҷо ҳузур доштанд. Ба назди мо аз ҳозира шаҳри Ҳисор, шаҳри қадимаи Ҳисор, устод Низомов Саидмурод, ки дар ҳамон вақт дар вазифаи раиси маъюбони шаҳри Душанбе буданд, ба омаданд, ба ҳамаи маъюбон салом алейк карданд ва маро пурсиданд: «Шумо, гуфтанд, аз куҷо мешавед?» Ман гуфтам: «Ман Акмалҷон Қодиров, шаҳр вилояти Суғд, шаҳри Истаравшан». Баъд салом алейк карданд, баъд дасти моро қапидан, сини худшон касола карданд, ки ман дасти он шахсро доштам. Гуфтам: «Бисёр аз қуввати калон дорӣ, пагоҳ саҳар ман мебиём, ту ҳамроҳи ҳамин маъюбои ҳамин шаҳри Душанбе ба якуми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба дастхобкунӣ ва вазнбардорӣ, ки дар шаҳри Ваҳдат мегузарад мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, ман туро ба он ҷо ба ин мусобиқа мебарам». Хай, саҳар омаданд, бо ҳамроҳи ҳамон маъюбое, ки дар ҳамон хобгоҳ буданд, моя гирифтанд, мусобиқа бурданд. Ва бори аввал дар ҳамон ҷо ман бо ҳамин намуди армреслинг, яъне дастхобонӣ, дар он ҷо иштирок карда, чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон гаштам. Искандар Тураев бо як нигоҳу назари нахуст хулоса карду исрор намуд, ки Акмал ба ҷиҳати болои асобағал рафтанаш, бурзу бозуву қувваву қудрати мушакҳои дастонаш ба ҳадди тамрин ёфтаанду тайёранд, ки росту дурусту равост ба риштаи дастбозӣ, ва бо як пешниҳоду иқрори назари андешааш дили ҷавони пурзавқу шайдоро дуболо бедор сохт. Аз дастоварди ман, ки ман чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон байни маъюбо шудам, бисёр хурсанд шудам. Баъд аз ҳамин соли 2000 то ҳамин 2018 ҳама вақт дастгирӣ, дуои нек дар ҳаққи мо, дастгирӣ, машқу тамрин. Ва тӯли аз 2000 сол то 2005, тӯли 5 сол бо ҳамин устод машқу тамрин карда, ба ҳар як мусобиқаҳои ҷумҳуриявию вилоятӣ иштирок кардем. Дар ҳаёташ ҳоли дасти Акмалҷон, дасти чапи пушташ ҳоле ба столи ҳамон армреслинг, армспорт нарасидааст. Ин як ин варзишгар як фахри тоҷикон, Тоҷикистон, тоҷикдиёрон мебошад. Зокир Комилов ба ҳайси як мураббии кордону роздони риштаи дастбозӣ замоне барои худ Акмал вори шогирди арзанда пайдо кард, ки ӯ дар айни авҷи рушду камолоти варзишӣ қарор дошт. Акмал он рӯзу он рӯзгорро, ки аз ҷониби Зокир Комилов дастгирӣ дидааст, ҳаргиз фаромӯш намесозад, чаро ки бо кӯмаки ӯ Акмал ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон шомил шуд. Дидам, ки почакшон як пой надоштанд. Ба назар рафтам, ки шумо ким, чӣ хел, ва шинос шудем. Ки ҳамин хел як 4 сол шуд, ки ба ҳамин хел ҳодиса рӯй дода, почакшонро ҷарроҳӣ карданд. Ва ман гуфтам, ки бо чӣ шумо машғул ҳастед? Ва гуфтанд, ки ман бо ҳеҷ чи машғул не, нафақаи маъюбиро мегирам. Ва ман он касро таклиф кардам ба намуди дастхобонӣ. Ва аз соли 2000 то 2005 Акмал ба ҷуз намоиши ҳунар дар миқёси кишвар дигар ҷое аз диёр берун сафар надошт. Ва хушу хушбахтона дари иқболу насибу рӯзӣ ба рӯяш боз шуду роҳаш сафед ва ба чемпионатҳои беҳу болотари ҷаҳонӣ ҳамвор, ки ту гуфтӣ, дар нахустин сафараш ба шаҳри Тошканди Ӯзбекистон ва ширкаташ дар чемпионати Осиё ду нишони тиллову унвони қаҳрамониро ба номаш ихтисос дод, ки ин натиҷаи олӣ буд дар он аҳду овон барои як ҷавон. Хушбахтона гуфтанд, соли 2005 моҳи сентябр дар давлати Ӯзбекистон, шаҳри Тошканд, якумин, аввалин чемпионати Осиё оид ба намуди дастхобонӣ баргузор мегардад ва хушбахтона мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ин мусобиқа даъват карданд. Ман ки тӯли чанд сол дар бораи шумо маълумот пайдо кардам, ки шумо дар ин Истаравшан машқу тамрин мекунед, чемпион ҳозира ҳамин вақт ҳастед, ман мехоҳам, ки шумо бо мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват кунам ва бо ҳамроҳӣ ба ин мусобиқа сафар башам. Машқи тамрини мо давом дод бо ҳамон устод Комилов Зокир Тоҳирович ва ба давлати Ӯзбекистон, шаҳри Тошкент сафарбар шудим. Ва дар он ҷо ман бори аввал ба дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон якумин медали тиллои чемпионати Осиёро ба даст овардам. Ҳам ба дасти рост, ҳам ба дасти чап чемпиони Осиё гаштам. Медонем, ки дар кадом мусобиқае ки наравад, ҳатман парчами Тоҷикистонро баланд мебарад варзишгар ва мо ифтихор дорем аз ин. Ҳамин тариқ Акмал Қодиров сар аз соле, ки дар сабқатҳои берун аз меҳан ҳунарнамид, дигарбора завқу муҳаббату меҳраш ба пешаи паймудааш дуболо афзуду ҳамасола аз мусобиқаҳои осиёиву чемпионатҳои ҷаҳон бо бурзу бозуву тавони дастон ақаллан ҳеҷ не ду нишон ба даст меовард. Вале бо ин ҳама худро қаноат намедод ӯ. Кай ки ҳамин расиб ягон мусобиқа шавад, равад, ман ҳамин доим ҳамин фикрам ҳамин Акмал буд. Лекин вақте ки ман ҳамин дута медали тиллое гирифта овард, бовар мекунед, барои ман ин одам як бисёр азиз метобад. Барои чи? Барои он ки ин одам ҳамин шароити вазнинаш ба нигоҳ накарда, бовар мекунед, ҳамин шароитҳои хонааш, зиндагиш, дигар ҳами ҳамин вазнини ба тоқат карда, ҳамин рафта истода, ҳамин дута медали тиллои оварданаш, ин барои ман як чизи навигарӣ буд. Баъзе мақсадҳое, ки мо бояд дар байни варзишгаро иҷро кунем, ҷорӣ кунем, дар баъзе корҳо ҳатман ҳамин намуд, ҳамин Акмал Қодировро истифода мебарем, барое ки дар шаҳр низ, дар назди варзишгарон низ обрӯи бениҳоят зиёд дорад. Соли 2007 мавзеи Истиққули Қирғизистон макони баргузории чемпионати Осиёи навбатӣ интихоб гардида буд. Дар ин маъракаи муҳиму майдони нерӯсанҷӣ аз кишвари мо варзишгари тавонову танутушманди бо исми Акмал Қодиров дар феҳристи ширкатдорони мусобиқоти мазкур сабти ном дошту дар натоиҷи умумӣ заҳмату меҳнату машаққати пушти саргузоштааш самар оварданду ӯро дубора бар тахти қаҳрамонии Осиё бар карданд. Пеш аз мусобиқаи оғоз нашуда, ҳатман мо медали тиллои як тараф Акмал Қодиров ҷудо карда мемонем, барое ки ягон соле надидам, ки дар ҷумҳурӣ ҷои дуюме гирифта омада, мо ҷои дуюме гирифтем гуфта бошад. Ҳамеша дастболо аст, ҳамеша ҷои аввалро гирифта мебояд. Ҳамон сол, саҳеҳтараш соли 2007, маркази маъмурии яке аз вилоятҳои Булғористон, яъне Великотурнова, Макони баргузории чемпионати ҷаҳон дар риштаи дастбозӣ буд. Дар ин арсаи номҷӯиву майдони ҳунарозмоиву нангу номусу ном қаҳрамони қиссаи мо маротибаи нахуст иштирокчии он буд, ки ту гуфтӣ ба ҷиҳати камтаҷрибагӣ дар чунин сабқатҳои беҳу болотари гетӣ ду нишони биринҷиро ба номаш муҳр кард. Шаҳри Великая Турнова, ки мисли манамин ҳозир Мухтепе, ки мо дар инҷо ҳузур дорем, уҷам як шаҳри қадимаи Великая Турнова, як шаҳри пошо буд. Дар ҳамонҷо мусобиқаи ҷаҳонӣ баргузор гардид. Мо дар соли 2005 дар шаҳри дар чемпионати Осиё Акмалҷон боз ҳам чемпион шуд. 2006 дар Қирғизистон дар Иссиқул онҷо ҳам чемпион шуд ва гуфтем, ки Акмалҷон, шумо омода ҳастед, тайёр ҳастед ба чемпиони ҷаҳон. Давлатҳои пурқувват буданд, варзишгарои пурқувват буданд. 45 давлат аз 1800 варзишгар дар он ҷо иштирок карданд ва бениҳоят варзишгарои пурқувват давлатҳои Русия, Украина, давлатҳои Америко, Бразилия, Италия, Франсия, ин давлатҳои беҳтарини дунё дар он ҷо иштирок карданд. Ва тӯли 7 рӯз дар ин мусобиқа ҳам маъюбон, ҳам ҷавонон, ҳам калонсолон, ҳам варзишгарои устодони варзиши ҳамин намуди дастхобонӣ иштирок карда буданд. Ман тӯли 2 рӯз дар ҳамон ҷо мусобиқа баромад кардам ва аввалин медали биринҷии мусобиқаи ҷаҳониро ба даст овардам. Аввал мо натиҷаҳои бо беҳтарро интизор будем. Азбаски ҳамин ҳолатҳо, ки ин масъалаи маблағгузорӣ, масъалаи машқ, он чи витаминҳои лозимӣ буд, он ҳамашро нагирифт Акмалҷон Қодиров, чунки ин вақт кам буд, чунки баъд аз чемпионати Осиё вақти ҷудоям кам, ин 2 маҳ ин ҳеҷ вақт нест. Ҳарчанд ки аз камбудиҳои дору мебошад, ҳарчанд ки маъюб ҳаст, ҳарчанд ки бисёр зиндагии сангинро дида бошадам, лекин он зиндагиашро ифшо намекунад ва аз бузургии ҳамин шахсият ҳам далолат мекунад, ки дар ҳақиқат дар пеш ҳам дар давраҳои қадим ҳам бузургон низ ҳамин хел буданд. Зиндагии худро, зиндагии машаққати сангини худро ба як кас ифшо намекарданд, яъне ки вай намекарданд, лекин фурӯ мебурдану ба пеш мерафтанд ва он нақшҳое ки он умедҳое ки доранд барои расидан ба онҳо меҳнат мекарданд. Ва Акмал Қодиров аз зумраи ҳамин шахсиятҳо ҳаст. Ӯ ҳамеша меҳнат мекунад, худашро ба як кас паст нишона метиҳад, бо ҳаму баробар медонад. Баъди бозгашт ба ватан бо мақоми сеюму нишонҳои биринҷӣ овезаи гардан Акмалро насибаи дидору ҳузури мубораки сарвари давлат, пешвои миллат амри тақдир будааст. Рафтем, салом алейк кардем, ҳазрати ҷанобро дидем, қадрдонӣ вай кардам. Вақте суҳбати самимона миёни варзишгарони кишвар ва роҳбари мамлакат сурат гирифт, дигар дар ангезаи шодмонию ифтихормандию шарафи бузургу бебаҳо Акмал ба пурсиши пешвои миллат хосту хоҳишеро ифшо сохту иқрор омад, ки дар доди 26-солагӣ ба ҷиҳати камбуду каму кӯсти зиндагӣ то ҳол оила бунёд накарда ва ягона талаби меҳрабонияш аз сарвари кишвар ҳамин аст. Дар ҳамон вақт ҷаноби олӣ ба ман ба маблағи ҳамвақта маблағи сомонӣ 3500 сомонӣ мукофот доданд, баъдам ки баъд аз мукофот боди бохирӣ ва мукофотро ба даст овардем. Хай, ҳамонҷа гӯем ки як дастархони нозу неъмат барои мо ташкил шуд бо варзишгарое ки дар онҷо варзишгарои ҷоизадорои бозиҳои олимпикӣ Расул Боқиев ҳузур доштанд, Ҷаҳон Қурбонов ҳузур доштанд, Тойчиев Мурод ҳузур дошт, Дилшод Назаров ҳузур доштанд. Бисёр варзишгарои пурқувват, Анвар Юнусов, Манзура Чориев ва ҳамон варзишгарое ки ҳозир тамоми Тоҷикистон бо ин варзишгаро ифтихор мекунад, дар ҳамон ҷо ҳузур додам. Бо баробари ҳамон варзишгароам манам ҳамчун варзишгари беҳтарини соли 2007 дар ҳамон ҷо ҳузур ширкат доштам. Ва маблағ ки вақте ба даст овардам соли 2008 хурсандмодора оиладор шудам бо маблағе ки ҷаноб барои ман тӯҳфа карданд. Соҳиби оиладор шудам, тӯй барпо кардам ва шукронаи Худованд ҳозир соҳиби 3 фарзанд ҳастам, оиладор ҳастам. Ҳамун чиз, ҳамун дастовард, ҳамун қадрдонӣ сабаб шуду манам як сабаби оиладор шудам, хонадор шудам. Ҳамин тариқу тартиб аз замоне ки Акмал Қодиров дар чемпионати Осиё унвони қаҳрамониро соҳиб шуд, Дигар пайваставу ҳамвораву ҳамасола дар чемпионатҳои ҷаҳону Осиё ширкатдори фаъол буд ва солҳои 2008 то 2013 ӯ дар шаҳрҳои Тошканду Гургону Алматову Рио-де-Жанейро, Амрикову Итолиёву дигар давлатҳои Аврупо аз сабқатҳои бузурге чун чемпионатҳои Осиёву ҷаҳон бо нишонҳои тиллову нуқраву биринҷӣ ба диёраш Тоҷикистони ҷоноҷон баргаштааст. Вале хотирмонтарин мусобиқоту лаҳзоти ширин дар умри ӯ соли 2014 дар шаҳри Гдиняи кишвари Полша сурат гирифтааст. Ба далелу дастаки нахустин бор унвони қаҳрамонии ҷаҳонро ноил гардидану ду нишони тиллоро занҷираи зебандаи гарданаш сохтанаш. 7 рӯз чемпиони ҷаҳон давом дод байни маъюбон. Онҷа нобиноҳоям буданд, маъюбои бо аробачаи маъюбӣ буданд, бо чигасҳо буданд, бо пои суннӣ буданд. Ва якум рӯзи чемпионати ҷаҳон ки ман иштирок кардам, бисёр тамрини хуб дошта будам, тайёрии хуб дида рафтам. Аз сабабе ки ҳамроҳи ман мунтахаби Тоҷикистон бачаҳо набуданд, тренерҳо набуданд, доварҳо набуданд, танҳоӣ кашидам. Дар якум рӯзи мусобиқа ба дасти чап ҷои сеюмро ишғол кардам. Хай камтар ғамгин шудам ки бо ҷои сеюм чӣ метавонам ки ба Тоҷикистон баргардам. Нороҳат ҳис кардам худам. Ва рӯзи дуюм саҳар хеста, хӯроки саҳарона хӯрда, ҳама ёдоварӣ суханҳое ки бисёри вақт сухан мегӯянд сарвари давлатамон ҷаноби олӣ мегӯянд ки варзишгарони тоҷик ҳама вақт хотирҷамъ бошед ки ман дар бари шумо, вақте ки шумо дар мусобиқаи ҷаҳонӣ баромад мекунед, хиёл кунед ки ман дар паҳлӯи шумо ҳастам. Ҳамин суханҳо, ҳамин суханҳои дӯстону суханҳои ҳамин сарвари давлатамон барои ҳар яке мо илҳом медиҳад. Хушбахтона дуюм рӯзи чемпионати ҷаҳон мебинем ки пеш аз мусобиқа сурудҳои тоҷикӣ гӯш карда, масалан суруди миллии Тоҷикистонро бо ҳама наушник гӯш карда, худро рӯҳболида карда баромад кардам ва дар финал бо варзишгари давлати Русия Юсуф Алиевич, ки як варзишгари доғистонӣ ҳаст, ҳамроҳ дар финал бо ҳамон вохӯрдем ва дар он ҷо ҳамин машқу тамрин ва тарбия ва дуруст гӯштин гирифтан бо даст аз тарафи устодон ба ман бисёр кӯмак кард ва чусту чолокӣ ман кор дод ва ман дар он ҷо ғолибиятро ба даст овардам, унвони чемпиони ҷаҳонро ба даст овардам. Аз он аҳду овоне ки Акмал Қодиров ба риштаи армрестлинг ё дастбозӣ шавқманду шайдо пайваст, ҳамакнун 18 сари сол гузора гардид ва аз замоне ки ба ҳайси мураббӣ фаъолияташро оғоз бахшид, фурсату фосилаи фаротар аз 10 сол пушти сар шуд. Ба гоҳи суҳбат шогирдонаш иқрор омаданд ки Акмал ба сифати як мураббии ғамгусору хоксор аз худ феълу атвори наку манзур сохтан чӣ ки ҳатто барои меҳнату машаққатҳои шабонарӯзиаш аз эшон подошпулӣ, музду маош ва ё ҳаққи хизмат асло талаб накардааст. Ба гоҳи суҳбат Наврӯз Солиев ҳам инро иқрор омад. Ҳамчун падар нигоҳ мекунад ба шогирдонаш. Тӯли 10 сол аст ки мо машқ мекунем, ягон маротиба аз мо пул нагирифтааст Акмал Қодиров. Олик махсус барои муаллима ё фоизо дора, хеле олик дора. Баъд ҳамин айсар мақсад мондам ки мисол чанд нафари бачаҳо ки мебиёнд, мисол иштирок мекунанд, машқ мекунанд, тамрин мекунанд, ҳамин чи акун мақсади ман пул нагирифтанам аз ҳамин бачаҳо ки басан ки надоранд, баъзешон да шароит надоранд ки маблағ пардохт кунанд. Ҳамин мақсад мондам ки чанд шогирде ки тарбия накардам, дар ин тӯли 10 сол бояд шояд ки то 500 нафара тарбия дода бошам ё дода бошам. Шогирд тайёр карда истодам ба ҷои худ ҷойнишин ва мо аз ин хеле хурсанд ҳастем, барое ки дар ҳақиқат дар ҳамин вақт истеъдодҳоро дар гирди худ ҷамъ кардам ва ҳоло шогирдҳои онҳо зиёд шудааст. Мо хай шогирдон бо хай кӯшиш ғайрат мекунем, бо худо мо ки ҳамин устодро розӣ кунем, бо аз худо мо ҳамин устод талаб накардан мо худо медиҳем ки ҳамин устодам як барои зиндагии худаш, барои чунки устоди мо маъюб мебошад, барои ҳамун ёрдам мекунем. Ҳастанд Ҷоизадори чемпионати Осиё ҳастанд, чемпиони Тоҷикистон ҳастанд, ҷоизадори чемпиони ҷаҳон ҳастанд. Тамоми Тоҷикистонро дар задагим, мисол ин Қурғонтепаву Хатлону Душанбеу вилояти Суғду Истаравшан чанд нафар бачаҳо тамрин додагим, ёд додагим. Ман фахр мекунам, ки мо як Акмал Қодировро нею, дигарҳоро низ дар ҳамин намуди дастхобонӣ чандин нафарро ҳар тамасола ба мусобиқаҳои варзишии вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳурӣ равона мекунем ва онҳо сазовори ҷойҳои намоён мегарданд ва парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранд. Агар ки мо мисол алайҳи шогирда маблағ гирем, мо хеле условия мемонем, шояд ки ҳамин намуда ҳеч ки ҷалб намешуд, намемоданд ҳамин намуда. Барои ҳамин бепулиш кишод кардем, ки биёянда мардум, биёянд бачаҳои ёш. Масалан, аз мактаб сар кардем, аз синфҳои 7, 8, 9, 10 сар кардем ва оста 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 баъд калонлор ҳам ҷамъ шуд. Барои худ ҳар як варзишгар як мақсад мемонад, ки ба мақсади худ бирасад. Мақсади ман ҳамин аст, ки манам мисли ҳамин устодам чемпиони ҷаҳон гардаму байрақи Тоҷикистонро бардорам, парчамбардори миллат бошам. Гирду гӯшаи гетиро гашту сайру саёҳати сайёраи замин карду оламу одам беш диду қадру манзалати волоро сазовор шуд, ки ту гуфтӣ дигар мурғи бахту барору иқболаш болотару буландтар аз самои орзуҳош парвоз мекард, вале аз худ нарафту ситораи замин монду хоки замин. Ба иқрори худаш беҳу бебаҳову беназиру беҳамто барош ба ҷуз Тоҷикистону канори зодбумаш Истаравшани қадим дигар маскану маъману манзилу маъвое наёфт, ки бадин хубӣ оромиш бубинад, яъне мекашад хокаш, мекашад обаш. Ҳуҷҷата баромади ман, ҳаракати ман, гӯем ки ба он писанд омад, пешниҳод карданд, ки аз номи мунтахаби Россия баромад кунам. Хай, вақте ки дар мусобиқа иштирок мекунӣ, як ҷоиза мегирӣ, ягон унвони чемпион ба даст меорӣ, уже тоқати дар давлат истодан надорад одам. Ҳаракат мекунӣ, ки сӯи хона биёӣ, ҳамаро хурсанд кунӣ, хеле дастоварда биёрӣ, ки мардум бинанд, хурсанд шаванд. Мисол, рӯзгори хушу осуда, зиндагии ободу ҳаёти осоишта ва бахту иқболи буланду хушбахтиро қаҳрамони қиссаи мо дар канори оила будану ба онҳо меҳр бахшидан медонад. Пас хуш он ки чунин буваду чунон кунад, ки касе натвонад. Барои ҳар як марди тоҷик хай аввалин оилаи, фарзандои, оиладориай. Чуноне ки мусафедои мо ҳам мегӯянд, ки чи хонадор шудан, оиладор шудан ин ними давлати одам аст. Бояд ки соҳиби фарзанд шудан, мисол, ин чизо хуб аст, беҳтарин чиз. Оила ҳамин хел чизе, ки ҳамун мардака барои ҳамун сӯи ҳамун оила ҳаракат кардан, барои зиндагию пешравию ободонии ҳамун ҳаракат мекунад одам. Мисли ки мисли ки ҳастанд, ки дар Тоҷикистон одамое, ки барои ободонии Тоҷикистон саҳми худро мегузаранд, ҳамчун ҳаракат мекунанд, одам барои оилаи худ ҳам ҳаракат мекунад.